вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон бо ирсоли нома ба вазорати корҳои хориҷӣ ва кумитаи давлатии рушди сайёҳии тоҷикистон бо сабаби пайдоиши вируси нави хатарнок хоҳони ҷорӣ кардани маҳдудият оиди сафари шаҳрвандон ва сайёҳон ба чин шудааст. мақомоти тандурустии чин тасдиқ кард ки вируси навпайдошуда метавонад аз як шахс ба шахси дигар гузарад. то ба ҳол аксари ҳодисаҳои ошкоршудаи гирифторони ин вируси сайёҳии тоҷикистон бо сабаби пайдоиши вируси нави хатарнок хоҳони ҷорӣ кардани маҳдудият оиди сафари шаҳрвандон ва сайёҳон ба чин шудааст. мақомоти тандурустии чин тасдиқ кард ки вируси навпайдошуда метавонад аз як шахс ба шахси дигар гузарад. то ба ҳол аксари ҳодисаҳои ошкоршудаи гирифторони ин вируси сайёҳии аз хабари хуруҷи вируси нав мақомот фавран назорати афроди аз ҷумҳурии мардумии чин воридшавандаро дар фурудгоҳҳо ва ҳамаи нуқтаҳои ҳамсарҳад бо чин пурзур кардаанд. дар гузаргоҳҳо ва дидбонгоҳҳои сарҳадӣ карантини санитарӣ эълон гаштааст. дар сурати сарзадани вирус чун қоида назорат ба таври шабонарӯзӣ пурзур карда мешавад. дар ҳар як фурудгоҳ таҷҳизоти муосири ташхисӣ насб карда шудааст ва ҳар мусофире ки аз чин вориди тоҷикистон мегардад аз ҷониби табибон ташхиси ҳатмӣ карда мешавад. дар ҳолати ошкор кардани нишонаҳои вирус шаҳрванд бо мошини махсус ба беморхонаи касалиҳои сирояткунанда дар ҳол фиристода мешавад, иброз доштааст муовини вазири тандурустӣ. ҳамчунин мирҳомуддин камолзода муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон қайд доштааст ки мо ба вазорати корҳои хориҷӣ ва кумитаи давлатии рушди сайёҳии тоҷикистон мактуби расмӣ ирсол намуда хоҳиш кардем ки воруди шаҳрвандони чин аз ҷумла сайёҳонро ба кишвар маҳдуд кунанд. масъулони вазорати тандурустии тоҷикистон инчунин аз сокинони тоҷикистон даъват ба амал оварданд ки то ба эътидол овардани вазъ бо вируси хатарнок аз сафарҳои худ ба ҷумҳурии мардумии чин худдорӣ кунанд. ҳамин тавр дар пайи тақвияти чораҳои пешгирикунанда оиди вируси хатарноке ки дар чин ҳузур пайдо кардааст, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон аз вазорати корҳои хориҷӣ ва кумитаи давлатии рушди сайёҳӣ дархост кардааст ки шахсият ва суроғаи ҳамаи шаҳрвандони чинро ки ба қарибӣ ба тоҷикистон омадаанд дақиқ кунанд то ба гуфтаи масъулони вазорати тандурустӣ онҳо дар ҳолати зарурӣ мавриди санҷиш қарор гирифта шаванд. табибон ва таҳқиқгарон дар чин иброз медоранд ки нишонаҳои асосии бемории нав табларза, хастагӣ сулфаи хушк ё пайдоиши балғам мебошад ки дар як муддати хеле кӯтоҳ инсонро аз пӯи равон мемонад ва ҳатто вақт барои табобат низ кӯтоҳӣ мекунад ва аз ҳамин хотир масъулони мақомоти комиссияи тиббии чин пешгирии ин вируси навро авлотар медонанд. созмони ҷаҳонии беҳдошт дар робита ба паҳн шудани бемории нав ҷаласаи изтирорӣ эълон кард. созмони ҷаҳонии беҳдошт тахмин мезанад ки манбаи вирус ҳайвонот мебошад. мақомоти чин пайдоиши ин вирусро ба бозори ҳайвонот ки дар канори соҳилҳои вуҳан дар музофоти ҳубей ҷойгир аст рабт медиҳанд. шабакаи телевизионии CNN хабар медиҳад ки иёлоти муттаҳидаи амрико дар ҳама фурудгоҳҳо чораҳои беҳдоштиву ташхисиро рӯи даст гирифтааст ки ҳама шаҳрвандон ва сайёҳоне ки аз чин ворид мешаванд дарҳол дар фурудгоҳ аз ташхиси ҳатмии саривақтӣ мегузаранд. тибқи иттилоъ инчунин амрико ба таҳияи ваксинаи пешгирикунандаи вируси нав шурӯъ кардааст, аммо муҳаққиқон мегӯянд ки то пурра омода кардани ваксинаи пешгирикунанда як моҳи дигар фурсат лозим аст. идомаи хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед. президенти ҷумҳурии тоҷикистон 21 январи соли ҷорӣ бо содири фармони худ чанд тан аз мақомдорони тоҷикро аз вазифа озод кард. барканораи мақомдорон шурӯъ аз муовини сарвазир то вазиру муовинони вазирро дар бар гирифт. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон маҳмадтоҳир зокирзода аз вазифаи муовини сарвазири тоҷикистон, рустам шоҳмурод аз вазифаи вазири адлияи тоҷикистон ва сумангул тағоизода аз вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғри аҳолии тоҷикистон озод шуданд. маҳмадтоҳир зокирзода то таъин гардиданаш ба маснади ноиби сарвазир, раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ ва вазири кишоварзӣ буд. ӯро аз ҷониби ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳамчун номзад ба мақоми вакилӣ дар маҷлиси намояндагони тоҷикистон пешбарӣ карданд. ба ҷои рустами шоҳмурод ба вазифаи вазири адлияи тоҷикистон музаффар ашуриён таъин гардид ки то ин дам ашуриён муовини аввали роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти тоҷикистон буд. ва вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғри аҳолӣ гулрӯ ҷаборзода таъин гардидааст. вай пеш аз ин муовини вазири рушди иқтисод ва савдои тоҷикистон буд.
барканориҳо ҳамчунин дар сафи ректорони муассисаҳои таълимии олии тоҷикистон низ идома кардааст. Хайриддин Усмонзода бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода озод карда шуд, ки ҷойгузини ӯ Муҳриддин Низомӣ таъин гардидааст. Раҳматулло Мирбобоев бошад бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи муовини якуми вазири маориф ва илм озод карда шуд. Муҳаммад Довуд Саломён муовини аввали вазири маориф ва илми Тоҷикистон таъин гардидааст. Абдулло Табари низ аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдаки озод ва ҷойи ӯро Абдусалом Мирализода ишғол кардааст. Файзали Дизода бошад аз мансаби ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт озод карда шуд. Маҳмуд Чӯҳён ба ин вазифа таъин гардид. Шариф Ҳакимзода аз вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои кадрҳо ва Лутфия Абдулхолиқзода аз вазифаи сардори раёсати илму маърифати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш озод карда шуданд. идомаи хабарҳо. Дар наздикии фурудгоҳи Домодедови вилояти Москави Русия ҷасади як ҷавони 29-солаи тоҷик ёфт шуд, ки ронандаи таксишуда кор мекардааст. Гуфта мешавад, ки аз дохили нақлиёти иҷоравии ин шаҳрванди Тоҷикистон чанд адад қуттиҳои холишуда аз нӯшокиҳои қувватдиҳанда ёфт шуданд, ки тахмин меравад аз нӯшидани зиёди чунин нӯшокиҳои қувватбахшанда дили ронандаи ҷавон бардошт карда натавониста аз кор мондааст. аз шахси фавтида мақомот ном намебаранд ва танҳо ҳамин маълум аст, ки ӯ шаҳрванди Тоҷикистон буда ва 29 сол дораду ба мусофиркашонӣ машғули кор будааст. Дар шаҳрҳои гуногуни Русия, хусусан дар Москав, муҳоҷирони кории тоҷик бисёртар ба мусофиркашонӣ машғул ҳастанд. аз сабаби набуди нақлиёти шахсӣ ва бо зарурат ба иҷора гирифтани нақлиёт ҷиҳати кор дар такси ронандаро маҷбур месозад, ки дар як рӯз зиёда аз 14 то 16 соат дар сари чамбараки нақлиёт нишаста таксиронӣ кунад, то харҷи рӯзонаро бароварда созад ва барои худ низ маблағ ҷамъ кунад, ки дар як моҳ ба ҳисоби миёна маблағи дарёфтии ронандагони такси 35-40 ҳазор рубли русиро дар бар мегирад. ронандагоне ки нақлиётро ҷиҳати мусофиркашонӣ ба иҷора мегиранд, ҳар рӯз маблағи иҷорапулӣ пардохт мекунанд ва ҳамчунин сӯзишворӣ сарф мекунанд, ки ин харҷи ҳаррӯза мебошад. болои ин ҳама боз муҳоҷирикории хусусан такси тоҷикистониҳо ҳар моҳ маблағи муайяни патент пардохт мекунанд, ки ин ҳама ронандаи таксиро маҷбур месозад, ки дар як шабона рӯз на камтар аз 14 соат худро ба мусофиркашонӣ сарф кунад. имрӯз дар шоҳрои Нурсултон, Петропавловск дар ҳудуди ноҳияи Бурабайски ҷумҳурии Қазоқистон як автобуси мусофирбари ҳомили муҳоҷирони корӣ, ки аз Русия ба Тоҷикистон равона буданд, бо сабабҳои техникӣ аз кор монд. автобуси мазкур дар масири Сургут Душанбе ҳаракат доштааст, хабар медиҳад дафтари матбуотии Вазорати корҳои дохилии Қазоқистон. мусофирин, ки дар шоҳрои касногузари Қазоқистон дар роҳ банд буданд ва аз хунукии ҳаво низ азият мекашиданд, бо кӯмаки мақомоти полис ва хадамоти наҷотдиҳӣ як қисмашон дар хобгоҳи мактаб-интернат ва як қисми дигарашон дар бинои коллеҷи техникии Шучинск ҷойгир карда шуданд. Дар дохили автобуси мазкур 29 нафар мусофирин қарор доштанд, ки 4 нафарашон занон ва 1 нафар кӯдак буданд. хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. дар соли таҳсили 2020-2021 Русия аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба шаҳрвандони Тоҷикистон 630 квота барои таҳсил дар донишгоҳҳои Федератсияи Русия ҷудо мекунад. дар ин бора ба хабарнигорон сафири Федератсияи Русия дар Тоҷикистон Игор Лякинфролов хабар додааст. ба гуфтаи сафир, ин аз бузургтарин квотаҳоест, ки ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дода мешавад. имсол чун соли қаблӣ Федератсияи Русия ба шаҳрвандони Тоҷикистон барои қабул ба донишгоҳҳои Русия 630 квота ҷудо кард ва ҳамаи ин ҷойҳо аз ҳисоби буҷети давлатии Федератсияи Русия пардохта хоҳанд шуд. иброз доштааст сафири Русия дар Тоҷикистон. таъкид гардидааст, ки ин далели возеҳи ҳамкориҳои судманди Русия бо Тоҷикистон мебошад, ки дар доираи шарикии тарафайн ва ҳамгироии амиқ амалӣ карда мешаванд. ихтисосҳое, ки дар он квота барои таҳсил дар донишгоҳҳои Русия ба шаҳрвандони Тоҷикистон имсол пешниҳод мешаванд, бештар техникӣ буда, ҳамчунин самтҳои аграрию иқтисодиро низ дар бар мегиранд. дар маҷмӯъ дар донишгоҳҳои Русия тибқи маълумотҳо
24604 нафар донишҷӯёни тоҷик таҳсил доранд ки 18000 нафари онҳо аз ҳисоби буҷети Русия таҳсили худро идома дода истодаанд. Сергей Селесаров, вакили дифои собиқ президенти Қирғизистон, аз додгоҳ хоҳиш кардааст ки дар доираи парвандаи Алмазбек Атамбаев Рамзан Кадиров, раҳбари ҷумҳурии Чеченистони Русия, ҳамчун шоҳид пурсида шавад. Муовини сарвазири пешини ин кишвар Шамил Атаханов дар нишондоди худ дар доираи пурсишҳо оиди парвандаи ҷиноятӣ нисбати собиқ президенти Қирғизистон дарҷ кардааст ки Азиз Батукаев, ки як нафари шинохта дар олами ҷиноӣ мебошад, бо дархости раҳбари ҷумҳурии Чеченистони Русия Рамзан Кадиров аз зиндон озод шудааст ва аз ин рӯ ҷониби ҳимоятгар талаби пурсиши Рамзан Кадировро ҳамчун шоҳид дар доираи ин парванда аз додгоҳ дархост кардааст. иброз доштааст вакили дифои Алмазбек Атамбаев. хотиррасон мекунем ки дар ҷумҳурии Қирғизистон нисбат ба президенти пешини ин кишвар Алмазбек Атамбаев парвандаи ҷиноятӣ бо аломати чанд моддаҳои кодекси ҷиноии ин кишвар оғоз гардида ва мурофиаҳои додгоҳӣ идома дорад. худи президенти собиқ Алмазбек Атамбаев бо қарори додгоҳ алҳол дар боздоштгоҳи муваққатӣ мебошад. сомиёни арҷуманд, дар охири нашри хабарӣ як эълон низ дорем. шоми ҷумъа 24 январ соати 18 ба вақти Москав дар студияи марказии радиои Муҳоҷир бахши мустаҳкими барномаи ҳуқуқи шумо бо иштироки ҳуқуқшиносони соҳаи муҳоҷират доир мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқоматӣ буду бош дар қаламрави Федератсияи Русия ва расмият дарории ҳуҷҷатҳо тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, нимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хати сарҳади давлатӣ ба радиои Муҳоҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, Imo, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8965 151 0410 8967 111 5646 соли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад занг зада ба суолҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. фаромӯш насозед пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо шоми ҷумъа 24 январ соати 18 ба вақти Москав оғоз мегардад. шунавандагони азиз, нашри ин соатаи барномаи иттилоотии хабарҳо мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. моро ҳамроҳӣ кунед. саломат бошед.